салом алейкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали ман. ин канал кушода ман барои хотири муҳоҷирон имрӯз ин видео барои бачаҳои Санкт-Петербурга, ин метро Уделни, бозор Уделни ҳами ҳамватани хидмат як мағоза кушода, ҳами мағозара ман як реклама тавсия метавонам шумода ки борои чизи аҷоиби хуб дорам. ҳозир ман шуморо нишон метавам. ин ҳами ҳама чиз шумода бо нархи дастрас. нигоҳ кунед. чойник, ҳами чойник чи сар мешавад то нами риштрошака, кашилока, ин ҳами мошинко ай 500 сум сар мешавад то 2000, 3000, 4000. ина нигоҳ кунед марҳамат. биён ҳамватанон ҳами бародара дастгирӣ кунем. хай ҳами ин видео барои ҳами бачаҳое ки дар шаҳри Санкт-Петербург, метро Уделни, бозор. ин номери чи чанда? 8-10. ана нигоҳ кунем. баъд иҷаза бо чиз дора, бо хеле стекло дора. ин стекло барои айфон 10, айфон 10. ин 200 рубла. ина нигоҳ кунем. хе фонарик ҳамаи бало баттара дора. ина ҳамватанон биёен, ҳамватани худмон. Здесь вот посмотрели, спросили цен, да? Здесь разнообразный ассортимент на любой вкус. И для профессионала есть, и там самому любителю там по 3 это намного дешевле, чем в МВидео, там в это, да? Разы, да. Даже бритва там в 2 раза дешевле. Ну, Мега до барабан аналог арзуна Philips в 2 раза дешевле, чем в магазине сетевом. Но я был вынужден перед Новым годом подарок папе покупать, там взял за 2,5, здесь она 1,5 стоит. Видите, да? Все. Да. Обращайтесь, да, удельная баха. Дидем бародаро. Номер телефон тавго акай наси? 891 588 40 брато. Ина ҳамватанон варианти машинка зур-зурша меометмтон бачо. И доставка мекунам до Санкт-Петербург, до любой ҷош, братанон. ина бародаро, ин ҳами ҳама чиз ҳаст. наушник ҳам се равно берен шумо ай дига ҷо мехаред, ҳамира ҳамватани худмон бихарем, бо хела хуб мешавад. ҳам 1 рублам бошам Тоҷикистон меравам, бо Тоҷикистони худмон 1 сантиметрам боша обод мешавад. ина каш бо подписчикои канали Зоир Жон Ҷалолов чӣ мешавад? скидка дорад 5%? скидка 5% дига. Скидка барои ина мисол бигирам, ҳамин мошинка 1000 рубл боша, бо арзонтон мекунам, бо 5% га скидкатон мекунам, мешавад 950 рубл. мисол бигирем. инами машинка место 1000 сум барои шумо 500 сум скидка карда акай Зоир, ай номи акай Зоир метмтон. ана диди ҳамватанон чихел бача чия? ина дорем 4000 ай брат ҷоно. ана 4000. нашаи ҳай арзон карда 3000 да барои шумо метем. бо бибинин магазини Колонора чанд сум места, ай 8000 кам места. ина нигоҳ кунед номи фирмаша озиначмо. ина нигоҳ кунед, ами фирмора дар интернет мезонем бизанем, проверка кунед, ами нархи навоша шумо дар ҳамаша нишон дода ҳаст дар интернет. ина калонка палонка дар кобша, калонка чандя? ин калонка ҷура ё 1500, 1000 сум, 2000, ина 500 сум. ай 500 сум сар мешавад то 2000 дора. ина ҳамватанон биёен, ҳамватани худмон дастгирӣ кунем. дар номери телефон 891 588 40 62. ина ми ҳамватан дастгирӣ кунем. касе бо бизнесмен шуда биёен, бо маслиҳатон мета. ами дурунда 2 та точка дорем. моҳи октябр сар кан мега, ништяка мега. мақсад ами дворники бубурӯен шумо мега. ин бачаҳои ам ки чӣ мекунанд. ҳай дар паноҳи Аллоҳ бошед. то видеои оянда.